ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоъотии ахбору аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон меравонем. Дар студия Қурбонзода Қурбон. 7 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ба шаҳри Москваи Федератсияи Русия сафар карданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. Дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ ва пардохти саривақтии ҳаққи барқи истифода шуда нишони фарҳанги баланд ва масъулияти шаҳрвандии ҳар як сокини мамлакат арзёбӣ шуда ба таъмини фаъолияти муназзаму бо эътимоди шабакаҳои интиқоли барқ ва низоми энергетикӣ мусоидат менамояд. гузориш дар ин хусус. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ дар давоми солҳои истиқлолияти давлатӣ нерӯгоҳҳои хурду бузурги барқи обиро сохта ба истифода дод ки ба кори мунтазами корхонаҳои саноатӣ, ташкилоту муассисаҳо, иншооти хизматрасонӣ ва боз ҳам беҳтар гардидани сатҳи зиндагии сокинони мамлакат заминаи мусоидро фароҳам овард. имрӯзҳо нерӯгоҳҳои барқии обӣ ва зеристгоҳҳо таъмиру таҷдид гардида иқтидори хатҳои интиқоли нерӯи барқ ва дигар таҷҳизоти соҳа афзун карда мешавад. тадбирҳои андешидашуда барои таъминоти кофӣ ва эътимоднокии қувваи барқ, баланд бардоштани иқтидор ва таъмини кори мунтазаму самараноки нерӯгоҳҳо заминаи мусоид фароҳам меорад. дар баробари таъмиру таҷдиди иншооти энергетикӣ пурсамар истифода гардидани нерӯи барқ низ муҳим арзёбӣ мегардад. зеро сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ ва пардохти пурраи ҳаққи барқи истифодашуда имкон медиҳад ки кори доимии тамоми таҷҳизоту дастгоҳҳои низоми энергетикӣ таъмин карда шавад. аз ин рӯ ҳар як нафар сокини мамлакат бояд ба низоми ягонаи энергетикии кишвар чун ба бойгарии миллии ватани азизи худ муносибат намояд. яке аз омилҳои сарфакорона истифода бурдани қувваи барқ насби таҷҳизоти каммасраф мебошад. мутахассисони соҳа таъкид менамоянд ки ин тадбир метавонад дар баробари пурсамар истифода гардидани нерӯи барқ ба ғанӣ гардидани буҷаи ҳар як оила мусоидат намояд. дар ҳама гуна шароит агар ҳар қадар барқ сарфакорона истифода шавад, ҳамон андоза таъминот хубтар мегардад, чунки ҳар қадаре ки мо барқро сарфакорона истифода барем, ҳамон андоза ба буҷаи оилаи худ фоида меоварем. давоми 8 моҳи соли равон дар ноҳияи Ҷаббор Расулов вилояти Суғд баъди бунёд, таъмир ва навсозӣ 60 иншооти таъйиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. имрӯзҳо дар 6 ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия корҳои сохтмонӣ дар бештар аз 20 иншоот идома дорад. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. замони соҳибистиқлолӣ дар ноҳияи Ҷаббор Расулов бо ҷонибдорӣ аз сиёсати ҳукумати мамлакат дар тамоми самту соҳаҳо дигаргуниҳои куллӣ ба амал омада садҳо иншооти таъйиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. имрӯзҳо азми мардуми ноҳия ба он равона шудааст ки дар доираи омодагиҳо ба ҷашни бузурги миллӣ 35-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон раванди ободонию созандагӣ боз ҳам тақвият ёфта бунёд, таъмир ва навсозии бештар аз 600 иншооти таъйиноти гуногун дар муҳлати муайяншуда амалӣ карда шавад. бунёди мактабу кӯдакистонҳо, бунгоҳу марказҳои саломатӣ, биноҳои баландошонаи истиқоматӣ, коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, марказҳои муосири хизматрасонӣ, толору майдончаҳои варзишӣ, таъмиру навсозии роҳу пул, кӯчаю хиёбонҳо ва таъмини аҳолӣ бо оби нӯшокию полезӣ ки асоси нақшаи рушди маҳалро ташкил медиҳад, марҳила ба марҳила амалӣ карда мешавад. доир ба пешвозгирии ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷаббор Расулов асосан дар 6 ҷамоату шаҳрку деҳот корҳои созандагию бунёдкорӣ бо маром идома дошта, танҳо дар соли 2024 60 иншоот дар ҷамоату шаҳрку деҳот мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. дар ин раванд
бунёди муассисаҳои томактабӣ, мактабҳо, муассисаҳои тандурустӣ, фарҳангӣ, мунфаршкунии роҳҳо, чароғонкунии кӯчаю маҳаллаҳо амалӣ гардид. бунёди бинои маъмурии кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи ҷаббор расулов ки сохтмонаш моҳи май оғоз гардид, идомаи мантиқии ҳамин раванд буда тариқи ҳашар аз тарафи аъзо ва ҷонибдорони ҳизб амалӣ карда мешавад. масъулин азм доранд ки биноро то охири сол бо сатҳу сифати баланд ва риояи ҳатмии талаботу меъёрҳои сохтмонӣ сохта ба истифода диҳанд. бинои маъмурии кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии дар ноҳияи ҷаббор расулов аз 3 ошёна иборат буда 12 ҳуҷраи корӣ, 1 китобхона ва дигар иншооти ёрирасон иборат аст. дар роҳи расидан ба ҳадафҳои муайяншуда дар баробари сохта ба истифода додани иншооти таъиноти истеҳсолию иҷтимоӣ, таъмиру навсозии роҳҳои мошингард низ дар меҳвари фаъолияти мақомоти маҳал қарор дорад. соли равон ин раванд дар 6 ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия тақвият ёфта, бо саҳмгузории мақомоти маҳал, соҳибкорон ва аҳолӣ наздики 10 километри роҳҳои мошингард пурра мунфарш карда шуд. аз ҷумла дар деҳоти гулхона бо саҳми аҳолӣ роҳи кӯчаи ба номи Темурбой Орифҷонов ки қариб 1 километрро ташкил медиҳад, пурра мунфарш карда шуд. вусъат ёфтани таъмиру навсозии роҳҳои мошингард дар ноҳияи ҷаббор расулов далели он аст ки мардум сарҷаму муттаҳиданд ва ҷиҳати амалӣ намудани тадбирҳои ободонӣ фаъолнокӣ нишон медиҳанд ва дар пайравӣ ба иқдому ташаббусҳои созандаи ҳукумати мамлакат хоса пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон диёри худро ободу зебо менамоянд. ҷиҳати рушди бо низоми соҳаи маориф аз ҷумла фароҳам овардани шароити мусоиду беҳтар барои илмомӯзии наврасону ҷавонон ки дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумат яке аз самтҳои афзалиятнок ба ҳисоб меравад, дар ноҳияи ҷаббор расулов бунёди биноҳои нав ва синфхонаҳои иловагӣ низ идома дорад. дар рӯзҳои таҷлил аз 33-юмин солгарди истиқлоли давлатӣ дар деҳаи Қурғонча бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 ва дар деҳаи Тоҷикобод бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ба истифода дода шуд. ҳамзамон соли равон дар назди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия ки шумораи хонандагонашон зиёд аст, бештар аз 50 синфхона мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд ки шароити мусоидро дар самти таълиму тарбия фароҳам оварда, баъди ба истифода додан мушкилоти мавҷуда хоса норасоии ҷои нишаст то андозае бартараф гардид. дар ноҳияи ҷаббор расулов дар 8 моҳи охир дар назди мактаби рақами 8 деҳаи Қурғонча бинои нави замонавии мактаб сохта бесод дода шуд. инчунин дар назди мактаби 10 ноҳияи Тоҷикобод 12 синфхонаи иловагӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар мактаби рақами 21 ҳаёти нав бошад 6 синфхонаи иловагӣ мавриди баҳрабардорӣ низ қарор дода шуд. бо бунёди муассисаҳои нав ва синфхонаҳои иловагӣ мушкилоти норасогии ҷои нишаст аз байн рафт. мавриди зикр аст ки азму иродаи сокинони ноҳияи ҷаббор расулов хусусан соҳибкорон дар роҳи татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакат қавӣ буда то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи иншооти ба нақша гирифташударо бо сатҳу сифати баланд сохта ба истифода медиҳанд. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, ноҳияи ҷаббор расулов, ахбор. соли ҷорӣ дар ноҳияи Рашт ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ 10 бинои муассисаи таълимӣ барои бештар аз 4000 ҷои нишаст ба истифода дода шуд. гузориши Идигули Маҳмуд. дар ноҳияи Рашт бо шарофати истиқлоли давлатӣ солҳои охир дар бунёду аз навсозии муассисаҳои таълимӣ пешравиҳои азиме ба назар мерасад. аз ҷумла дар ҳудуди 14 ҷамоатҳои шаҳраку деҳот даҳо биноҳои дуошонаи нави замонавӣ, симхонаҳои компютерӣ, кабинетҳои фаннӣ, шабакаи алоҳидаи гармдиҳӣ, майдончаҳои варзишӣ ва дигар инфрасохтори зарурӣ сохта ба истифода дода шудааст то шароити таҳсил ва сатҳу сифати дониши хонандагон боз ҳам беҳтару хубтар гардад. сохтмони муассисаҳои таълимӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкор дастгирӣ ёфта. онҳо дар бунёди биноҳои таълимӣ, таъмини симхонаҳо бо мизу курсӣ, компютер ва шабакаҳои алоҳидаи гармдиҳӣ саҳми арзандаи худро мегузоранд то барои таҳсили фарзандонашон шароитҳои замонавиро муҳайё намоянд ки дар оянда мушкилоти нарасидани ҷои нишасти хонандагон
پورا برطرف گردد. با مناسبت جشن استقلالیت جمهوری تاجیکستان با دستور سپارش‌های پیشوای معظم ملت ما با همراهی فرزندان تصمیم گرفتیم که در این دهه یک مکتبی با تمام تجهیزات 11 ساخته به استفاده دادیم. ما همه وقت سعی کوشش میکنیم که برای آبادی وطن سهمگذار باشیم. از جمله با انجام کارهای ساختمانی سال روان بینای مؤسسه تعلیمی دانشانه دهه دوبه جماعت دهات تگابه به استفاده داده شده است که سالها باز نرسیدن جای نشست احساس می‌گردید. در شفت بینای تعلیمی با اقدام صاحبکار محلی میدانچه ورزشی بنیاد شده ایستاده است که کارهای ساختمانی در عرفه انجامیابی قرار داشته. می‌باید چاره‌بینی‌های ورزشی در این مکان زمانوی برگزار می‌گردد. ما میدانچه رو با دستگیری فرزندانم برای همه فرزندای همه دیار در مدت 3.5 ماه ساختم. دوام سالهای آخر در نزد مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه رشت با بنیاد بینا و سیمخانه‌های علاوگی مرحله به مرحله مشکلات جای نشست برطرف گردیده ایستاده است. سال جاری در 113 مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه رشت 34,000 نفر خواننده به تحصیل فرا گرفته شده است که از این شماره 3,220 نفری آن را خوانندگان صنف یکم تشکیل می‌دهند. با دستگیری وزارت معارف و علم جمهوری، مقامات محلی و دیگر شهر و ناحیه‌های کشورمان آموزگاران صاحب اختصاص جلب گردیدند تا نورساگی مؤسسه‌های تعلیمی با آموزگاران از فنهای علاهیده برطرف کرده شود. برای پیشرفت تعلیم و تربیه و بلند برداشتن سطح و صفت دانش خوانندگان در ناحیه رشت تمام شرایط‌های زمانوی مهیا بوده. فقط زحمت آموزگاران می‌توانند شاگردان صاحب استعداد و بالالیاقت را به وایه رسانند تا آنها صاحب دانش و کسب شده در آینده به نفع خلق و وطن عزیزمان صادقانه خدمت نمایند. ایدیگل محمود دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. بینندگان گرامی، در همینجا برنامه اخبار به انجام میرسد. شما را در نشرهای بعدی با مهمترین خبر و رویدادها شناس میکنیم. سلامت باشید.